афсонаи хуруси зирак. шағол гуруснаю ғамгин шуда дар фикри саиде афтод. хурусакеро дид ки дон чида мехӯрд. вай оҳиставу бо эҳтиёт ва бесадо ба сӯи хурусак қадам зад. хурусаки ҳушёр пай бурд ки шағол меояд. фили париду ба сари девор нишаст. шағол пеши девор омада гуфт: дӯсти азиз хурусак, магар тарсидӣ ё ҳазар кардӣ ки маро дида парида ба сари девор нишастӣ? аз кай боз ту шағол ба ман дӯсти азиз шудаӣ? тамоми олам медонад ки ҷинси ту ҳамеша дар фикри шикори ҷинси мурғон аст. барои мо мурғон қаттолтар асту душманӣ нест. тамоми олам мегӯиву худ аз корҳои олам бехабарӣ, гуфт шағол. чӣ корҳое будаанд ки ман аз онҳо бехабар мондаам? ҳайрон шуд хурусак. ин пагоҳ ҷонварон ҷамъ шуда маҷлис оростанд. пешниҳод шуд ки байни ҷонварон хоҳ вай дарранда бошад, хоҳ парранда, хазанда бошад ё чаранда, душманӣ барҳам хӯраду сулҳу дӯстӣ барқарор шавад. гург ҳамроҳи гӯсфандон гардад, гурба ҳамроҳи муш, саг ҳамроҳи гурба, рӯбоҳ ҳамроҳи мурғ. фаҳмидӣ? ту бошӣ аз дунё бехабар, маро дидию ҳаросида гурехтӣ. ман аз қарори маҷлис огаҳ нестам. то ба гӯши худ нашунавам, бовар намекунам, гуфт хурусак. ман ба ту гуфтам ку. оташин шуд шағол. кадом хурус ба шағол бовар кардааст ки ман ба ту бовар кунам? бовар намекунӣ? фуро, ман ба ту даст намезанам, гуфт шағол. пеши ту фуроям, ман ба пеши ту мефуроям, лекин аз боло мебинам ки ба ин тараф як тӯда сагҳо меоянд. аз саги газанда кӣ наметарсад? ба онҳо бовар кунам, гуфт хурус. шағол номи сагро шунида шитобон роҳи гурезро пеш гирифт. о шағол, куҷо мегурезӣ? пурсид хурусак. магар байни паррандаю ҳайвонот сулҳ эълон нашудааст? ба хаёлам сагҳо дар бораи сулҳ хабар надоранд, гуфт шағол ва дар як замон аз назар ғоиб шуд. хурусак бо ҳамин тадбир худро аз чанголи шағоли макор халос кард. ана ҳамин буд афсонаи хуруси зирак.